дуруди бепоён. дӯстони азизи ман, имрӯз мо орзуқ мепазем. Орзуқи осонак. Каме оби ҷӯшида омадагӣ, орд, камакак сода, намак ва равған. Тавонед ки каме сода илова кунед. Баъзеҳо сода намедозанд. Каме мехелем. Хамирамонро дӯстони азиз, хамири мо тайёр шуд. Хамири орзуқ мемонем. 15 дақиқа меистад ки хуб дам хӯрад. дӯстони азиз, хамирро каме тунук мекунем. Мо нонпарамонро наёфтем. Ман дар меҳмонӣ ҳастам ва орзуқ пухта истодам. Барои ҳамин бо чангак яъне вилка мо гул мемонем. шумо боз ин тарафашро бояд гул монед, яъне ки ду тарафа бояд гул монда шавад, бомаззатар мешавад. акнун бо корча мо орзуқ мебурем. ин бисёр ҳам орзуқи осонак аст. ман дар орзуқ ширро дӯст намедорам. бисёриҳо шир тухм медозанд, вале ман не. ҳамин хел ҳам хеле бомазза аст. шумо метавонед онро бо шакли кӯтоҳ, яъне хурд, бо шакли калон дар қишлоқҳо аслан. акнун кулчаи дюмро рост мекунем. инро ҳам ҳамон тарз оро дода, чун мо нонпар надорем, бо чангак мебурем ва равғани мо гарм шуд. акнун орзуқҳоро мепазем дӯстон. дӯстони азиз, равғани мо гарм шуд. мо орзуқро мепазем. якта андохта. ҳамин ки сурх шуд мегирем. дӯстони азиз, орзуқи мо сурх шуд. онро мегирем. Пита истодаед. деҳа ба ёдам омад, мо дар онҷо бисёр орзуқ мепухтем вақте ки ид буд. шумо чӣ?
дӯстони азизи ман, орзуқи тоҷикӣ тайёр шуд. шумо метавонед ки субҳона орзуқ пазед барои фарзандони худ, бомазза, хушмазза. ба ҳамаи шумо саломатӣ мехоҳам. бо канали мо бошед.